ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. терроризм ва экстремизм падидаҳои хатарноки ҷаҳонӣ буда амнияти ҷомеа, суботи кишвар ва рушди онро зери хатар мегузоранд. Пешгирӣ аз ин гуна зуҳуроти номатлуб аз ҳамкории мақомоти дахлдор, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар фарди ҷомеа вобастагии амиқ дорад. шарҳи мавзӯъ дар пешниҳоди Қамариддин Ҳусейнзода. солҳои охир яке аз мушкилотҳое ки тамоми ҷомеаи муосирро ба ташвиш овардааст, ин экстремизм, терроризм ва дигар зуҳуроти номатлубу хатарзо мебошад. дар ҷаҳони муосир равандҳо ва зуҳуротҳое мавҷуданд ки на танҳо ба як кишвар ва ё як минтақа, балки ба тамоми кишварҳои ҷаҳон ва дар маҷмӯъ ба кулли мардумони сайёра таҳдид мекунанд. яке аз чунин зуҳуротҳои номатлуб ки хатари минтақавию байналмилалӣ ба бор оварда дар ҳама минтақаҳои олам тамоюли паҳншавиро дорад, терроризм ва экстремизм мебошад, ки боиси таваҷҷӯҳи ҳаматарафаи созмону ташкилотҳои байналмилалӣ ва давлатҳои ҷаҳон гардидааст. имрӯз ва дар оянда низ терроризм ва экстремизм ҳамчун хавфноктарин таҳдидҳо барои инсоният ва ҷомеаи умумибашарӣ боқӣ монда, бо истифода аз технологияи муосир ки бо суръат рушд намуда истодааст, тарзу усулҳои нави истифодабариро ба худ касб мекунад. ба таҳлили коршиносон, дар як даҳсолаи охир садҳо ҳазор нафар мардумони осоишта қурбони амалҳои террористӣ ва экстремистӣ гардида, ҳазорҳо нафари дигар маёбу бистарӣ шуданд. ҳалокати ҳазорон мардумони осоиштаи сайёра, алахусус қисми осебпазири ҷомеа, занону кӯдакон аз ин хатари марговар гувоҳи он аст, ки ин амалу кирдорҳои ваҳшиёна ба касеву чизе раҳм надоранд ва ҳамчун василаи амалӣ сохтани ҳадафу мақсадҳои нопок аз ҷониби як тундаи аз фарҳангу маърифат дур, бехират ва ҷоҳилу нотавонбин истифода мегардад. дар заминаи авҷ гирифтани низоҳои мусаллаҳона агар ба оморҳои расмӣ назар афканем, маълум мегардад ки дар 5 соли охир шумораи низоҳои мусаллаҳона 2 баробар зиёд гардидааст. яъне агар дар соли 2020 шумораи низоҳои мусаллаҳона дар дунё 104 000 ададро ташкил медод, ин нишон дод дар соли 2024 ба 223 000 расидааст, ки дар натиҷа тақрибан ҷони 500 миллион нафарро рабудааст ва маҳз бесуботӣ ва ҳолати ҷангӣ ва бенизомӣ боиси он мегардад, ки гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ чӣ дар фазои иттилоотӣ ва чӣ дар фазои ҳузурӣ вобаста ба гардиши онҳо ё ки ҳаракати онҳо аз ин минтақа ба минтақаи дигари олам мусоидат кунад, ки дар натиҷа авзои кишварҳои алоҳида ва гурӯҳи кишварҳои минтақавӣ ва дар маҷмӯъ авзои байналмилалиро бесубот мегардонад. тавре президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи баланди созмонҳои бо нуфузи байналмилалӣ пайваста иброз медоранд, терроризм ба ягон дин, мазҳаб ё миллат хос нест, яъне террорист ватан, миллат ва дину мазҳаб надорад. аз ин рӯ ҳар як фарди соҳибшуъур ва бо маърифати ҷомеа, махсусан ҷавононро ки қисми асосии ҷамъиятиро ташкил медиҳанд, месазад ба ин афкори барғалати чеҳраҳои сиёсии ноаён фирефта нашаванд, дар ҷустуҷӯи омӯзиш, азбарнамоӣ ва ғанигардонии маърифати ахлоқӣ, ҳуқуқӣ ва сиёсӣ хеш бошанд, то дар таҳкими суботи комили сиёсии Тоҷикистони азиз поягузор бошанд. чунки суботу амнияти Тоҷикистон, устувории ҷойгоҳи Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ ва аҳамияту осудагии марзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар яки мо арзи муҳим ва калидӣ дорад. таҷриба нишон медиҳад, ки террористон мехоҳанд мақсаду мароми худро бо роҳи зӯроварӣ, тарсу ваҳм амалӣ созанд. аз ин лиҳоз имрӯз танҳо муборизаи дастаҷамъонаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мусоидати аҳолӣ бо мақомот ва ҳушёрию зӯракии мардум имкон медиҳад, ки пеши роҳи ин омилҳои манфӣ гирифта шавад, то ки суботу оромӣ таъмин ва ҳар як фард дар ватани азизи хеш Тоҷикистони соҳиби истиқлол зиндагии ободу осоишта ба сар барад. ҷавононро мебояд, ки ҳамчун нерӯи пешбаранда, ворисони асилу арзандаи миллату давлат ва созандагони имрӯзу фардои Тоҷикистони азиз бошанд ва онҳо бо ҳисси баланди миллӣ пояҳои давлатдории миллатамонро ҳамчун гаҳвари ноёб эҳтирому нигоҳ медорем, ҳамчун нерӯи бузурги созанда ва сипари боэътимоди давлатамон бар зидди ҳама гуна хатари терроризму экстремизм бо роҳҳои қонунгузорӣ мубориза мебарем. дар ноҳияи Шуғнон зиёда аз 50 гармхонаи хурди доимо амалкунанда фаъолият менамояд, ки дар самти дастрасии сокинон бо маҳсулоти тару тоза ва сабзавоти барвақтӣ муҳим арзёбӣ мегардад. сокини ноҳия Моҳия Шурмаммадова дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш бо таъсиси гармхона талаботи оилаашро бо маҳсулоти тару тоза таъмин менамояд. дар ин хусус Моҳираи Тоир гузориш медиҳад. 50 гармхона хурди доимо амалкунанда фаъолият менамояд, ки дар самти дастрасии сокинон бо маҳсулоти тару тоза ва сабзавоти барвақтӣ муҳим арзёбӣ мегардад. сокини ноҳия Моҳия Шурмаммадова дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш бо таъсиси гармхона талаботи оилаашро бо маҳсулоти тару тоза таъмин менамояд. дар ин хусус Моҳираи Тоир гузориш медиҳад.
парвариши ниҳол ва таъсиси гармхонаҳо дар шароити иқлими Бадахшон як манбаи муҳими даромади софи хоҷагидорон маҳсуб меёбад. Дар ин замина аз ҷониби сокини деҳаи Миден шори ҷамоати деҳоти Пошеневи ноҳияи Шуғнон Моҳира Ошурмаҳмадова дар масоҳати 120 метр гармхона таъсис дода шуд ки амасола аз ин гармхона миқдори муайяни кабудӣ ва бодирингро гирифта ба фурӯш мебарорад. اساساً در گرمخانه بودرینگ رو پرورش میکنیم، بعد کبودی نیولی برای کشت سبزیجات میشنونیم. همه ساله از همین گرمخانه تو قریب که 8 دانه حاصل میگیریم که این رو به مغازه ها به سبدو میبروریم. амасола дар гармхона парвариши кабудӣ, нигоҳбини бодиринг, помидор, пиёз, карам, гулҳои ороишӣ ва дигар сабзавот ба роҳ гузошта мешавад. Имсол бошад кишти кабудӣ ва бодирингро ба роҳ гузошта метавонад пас аз рӯёндани ҳосили дилхоҳ кишти такрориро ба роҳ гузорад. Ин хоҷагидор замини назди ҳавлигии худро самаранок истифода бурда дар он барои парвариши сабзавоти барвақтӣ, меваҷот ва бунёди гармхонаи хурдро ба роҳ монда. Ба ин васила дар баробари таъмини хонавода бо сабзавоту меваҷот ва осили дилхоҳро ба бозор мебароварад. در گرمخانه بودرینگ و سبزیجات از دوره ماه‌های فوریه مارت کاشته میشد، سر میشد، تخمی و همه اینها و از ماه آخرهای اپریل اولهای مای یعنی سبزیجات پره میرسد و آهسته آهسته از همین سبزیجات تمام مردم همین مرکز ناحیه شغنان استفاده میبرند. تشکیل гармхонаҳо яке аз усулҳои хуб ва сердаромад барои деҳқонон ва ҳар як оила маҳсуб меёбад. Зеро гармхона дар мавсиме ки маҳсулотро омода месозад, дар он айём на ҳама имкони истеҳсоли онро дорад. Бо мақсади ба танзим даровардани нархи маҳсулот ва дастрасии шаҳрвандон дар дилхоҳ фасли сол бо сабзавот дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бунёди гармхонаҳо дар майли афзудан дорад. Имрӯзҳо кишоварзони ин минтақа аз ду нави гармхона, гармхонаи доимо амалкунанда ва мавсимӣ истифода мекунанд. бунёди гармхонаҳо ба сокинони деҳот имконият медиҳад ки онҳо бо ҷои нави корӣ таъмин гарданд ва ҳамзамон истеҳсоли сабзавоти тару тоза дар фасли тира моҳу зимистон дучанд шавад. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, ноҳияи Шуғнон, Ахбор. бо истифода аз имконияти мавҷуда бахусус заминҳои ҳосилхезу таъмини оби полезӣ, хоҷагидорони ноҳияи Ёвон ҳосили дилхоҳи зироати гуногунро ба даст оварда дар фаровонии бозори истеъмолӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар таҳияи Маҳмараҷаб Абдуллозода ва давлати Файзулло. имрӯзҳо бо истифода аз фазои муносиби фаъолияти хоҷагидорӣ бахусус заминҳои ҳосилхезу таъмини оби полезӣ, сокинони ноҳияи Ёвон меҳнати дилгармона дошта тавассути омӯзиши роҳҳои самарабахши заминистифодабарӣ қариб тамоми фаслҳои сол ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба даст оварда дар таъмини талаботи бозори истеъмолӣ саҳми арзанда мегузоранд. дар ҳудуди ноҳияи Ёвон 21420 гектар заминҳои корами обӣ мебошад. имсол хоҷагидорони ноҳия дар майдони 10485 гектар кишти пунбадана гузаронданд ки ин ҳам бошад парвариши пахта хеле ҳам хуб мебошад. дар майдони 7220 гектар яъне ки ғалладона кишт карда буданд ки онро бо пуррагӣ ҷамъоварӣ гарда дар он дар майдони 7202 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуда, аз он 4880 гектар дар бахшҳои деҳқонӣ ва 2202 гектар дар бахшҳои аҳолӣ мебошад ки ин кишти такрорӣ боз ҳам идома дорад. мувофиқи иттилои масъулини бахши кишоварзӣ, дар ҳудуди ноҳия дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 32822 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ анҷом дода шуд ки 21420 гектари онро заминҳои корами обӣ ташкил медиҳад ки ба ҳамин давраи соли гузашта 629 гектар зиёд мебошад. пахтакорӣ дар ноҳияи Ёвон яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ дониста мешавад. ин мавсим деҳқонону хоҷагидорони ноҳия дар майдони 10485 гектар пахта кишт намуданд ки 100% дорнаморо дар бар мегирад. айни замон пахтаи киштгардида дар ҳолати хуби нашъонамо қарор дошта
аллакай аз ҷониби масъулин пайваста корҳои агротехникӣ гузаронида мешавад. албатта нашунаи пахта аз соли гузашта хеле ҳам яъне ки хуб аст. аз солҳои гузашта дар майдонҳои пахта яъне ки кӯрак дида намешед. имсол дар майдонҳои пахта дар як ниҳоли яъне ки пахта аз 15 то 30 кӯрак яъне дида мешавад ки ҳосилнохӣ хеле ҳам хуб ба назар мерасад. коркарди агротехника дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне ки озуқаи дуюм аллакай ба анҷом рафта истодааст ва обмонӣ ҳам дуюмам ба анҷом расид. қобили зикр аст ки рушди соҳаи кишоварзӣ дар таъмини босубот ва муносиби аҳолии кишвар бо маводи хӯрока тавассути афзоиши мунтазам ва устувории истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, баланд бардоштани сатҳи даромаднокӣ ва ба ҷои кор таъмин намудани аҳолӣ, инчунин ҳифзи захираҳои табиӣ мусоидат менамояд. ба ин хотир дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба хоҷагиҳои деҳқонӣ додани озодии парвариши зироати кишоварзӣ иқтидори соҳаро хеле афзун намуд. ин сол ҳосил дар ҳама бахшҳои хоҷагидории ноҳия хеле ҳам хуб мебошад. ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар ғалладонагиҳо 37 сентнер ва сабзавотҳо бошад аз 285 то 350 сентнер, яъне ки ҳосил ҷамъоварӣ гардидааст ки ин сол ҳосилнокӣ ҳам дар зироатҳои ғалладонагиҳо, ҳам дар сабзавоту ҳам дар мевагиҳо ҳам хеле хуб ба назар мерасад. дар натиҷаи тадбирҳои аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар ноҳия амалӣ гардида ва заҳмати софдилонаи кишоварзон, сатҳи таъминокии аҳолӣ ба маҳсулоти асосии ғизоӣ дар давраи соҳибистиқлолии мамлакат афзоиш ёфта, ки ин аз маҳсули дасти деҳқонон ва заҳмату талошҳои онҳо далолат медиҳад. абдукаримов беҳрӯз, роҳбари хоҷагии деҳқонии ҳоҷимо, ки дар ихтиёри худ 5 гектар замин дорад, онро самаранок истифода намуда, дар он номгӯи маҳсулоти гуногуни кишоварзиро киш намуда аз он ҳосили дилхоҳ мерӯёнад. Номбурда ҳосили ба дастовардаашро дар шафати роҳи мошингард бо нархи нисбатан арзон аз бозор ба фурӯш бароварда, ба ин васила буҷаи оилаи худро ғанӣ мегардонад. дар ихтиёри худ 5 гектар замини обии корам дорем ки дар он аз ҷумла пахта ва полезӣ, каду, помидор, бодиринг, болгарӣ кишт мекунем ва инчунин дар сари роҳ дар назди замини худ бароварда барои халқ пешкаш карда фурӯхта истодем. сол аз сол зиёд гардидани талабот ба маводи ғизоӣ дар ноҳияи Ёвон масъулин тадбирандешӣ карда, бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва саҳми сокинон аз ҳисоби заминҳои бекорхобида, марҳила ба марҳила майдони кишти зироат васеъ карда мешавад. айни замон дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ раванди кишти такрорӣ идома дошта, масъулин нақша доранд ки дурнамои муайян гардидаро сари вақт ба анҷом расонанд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи Ёвон, ахбор. хоҷагидорони ноҳияи дӯстӣ бо истифода аз таҷрибаи бисёрсола ва пешқадами токпарварӣ ба натиҷаҳои хуби истеҳсоле ноил гардида, сол аз сол майдони ангурбоғро васеъ менамоянд. Саидшои Муродалӣ ва Искандари Саид дар ин хусус гузориш медиҳанд. хоҷагии деҳқонии Азизулло яке аз хоҷагиҳои пешқадам дар самти ангурпарварӣ дар ноҳияи дӯстӣ ба шумор рафта, аҳли заҳмати он таҷрибаи бои нигоҳубин ва парвариши ангурро соҳибанд. хоҷагидорон дар майдони 2 гектар тогзор бунёд намуданд ки дар он навъҳои гуногуни ангури хушсифати ватанӣ аз ҷумла ҳусайнии сиёҳу сафед, ҳусайнии маҳаллӣ, шоҳона, оқпар, чиликӣ, президентӣ ва ғайра парвариш карда мешавад, ки тибқи нишондодҳо ҳосили фаровон ва ҷавобгӯ ба талаботи содиротӣ мебошад. дар дигар хоҷагиҳои деҳқоние ки мисол мо ангур дар онҷо парвариш мекунем, айни ҳол содирот рафта истоданд. дар ҳар як хоҷагӣ ҳисоби соҳибкорони ватанӣ омада сифат, намуд ва таъму лаззати ин меваро дида онҳо шаҳрнома баста истоданд. дар рӯзҳои наздик аз ҳисоби мисол ангур ё дигар маҳсулотҳо мо метавонем ки содиротро дар вилоят иҷро намоем.
ноҳияи дӯстӣ ки яке аз гармтарин минтақаҳои вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳо сабзичу нашунамои ҳама гуна маҳсулот барвақттар мушоҳида карда мешавад. Айни замон дар хоҷагии деҳқонӣ Азизулло қисмати беши навъҳои ангур пухта расидааст ки токпарварон ният доранд ҳосили онро пешниҳоди сокинон намоянд. боғу токпарварӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб гардида, ҷиҳати ғанӣ гардонидани сабати истеъмолии сокинон бо меваҷот ва афзун намудани имкониятҳои содиротии мамлакат, инчунин бо кори доимию мавсимӣ ҷалб намудани аҳолӣ мавқеи муайянро ишғол менамояд. баҳри афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли мева ва рушд бахшидани соҳаи боғу токпарварӣ, деҳқонони бо таҷрибаи ноҳия вобаста ба имконот ва бо назардошти иқлими мусоид майдони боғҳои мевадиҳандаро ҳамасола зиёд менамоянд. хоҷагии деҳқонии Файзобод воқеъ дар ҷамоати деҳоти Анористон 4 сол қабл дар масоҳати 3 гектар замин парвариши ниҳоли шафтолуро ба роҳ монданд ки имрӯз самараи хуб ба бор овардааст. хоҷагии деҳқонии Файзобод масоҳати умумияш 10 гектар замин мебошад. аз он ҷумла 3 гектар боғи шафтолу дорем. 15 намуд шафтолуи ҳархела, шафтолуи личак, шафтолуи пашмак, шафтолуи пешпазак то аз моҳи июн сар карда то моҳи октябр дар боғи мо шафтолу мебошад. харидорони шафтолу худашон ба сари замин омада бо нархи дилхоҳ чинда мебаранд. боди ҳавои имсола барои шафтолу мусоид омада бениҳоят ҳосил хуб мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, хоҷагии деҳқонии мазкур аз 10 гектар замин иборат буда, дар он кишту парвариши ғалладонагиҳо ва зироату сабзавоти гуногун низ ба роҳ монда шудааст, ки аз ин ҳисоб ҳамасола ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. айни замон нашунамои зироатҳои кишти такрорӣ хеле хуб буда, умед меравад ки имсол хоҷагидорон ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ба даст оранд. сокинони шаҳри Исфара дар самти боғпарварӣ таҷрибаи ғанӣ дошта ҳамасола аз ҷамъоварии ҳосили фаровону хушсифати зардолу, хушконидан, бандубаст ва содироти он даромади хуб ба даст меоранд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Собир Айюбӣ ва Саҳбони Қурбон. боғпарварӣ шуғли қадимтарини мардуми Исфара ба ҳисоб меравад. аз қадимулайём дар шаҳру деҳоти Исфара парвариши боғи зардолу ба роҳ монда шуда, он манбаи асосии даромади сокинон буд. зардолу дарахтест ки ба об талаботи зиёд надорад. дар доманакӯҳҳо, дар мавзеъҳое ки оби зеризаминияшон паст аст низ ҳосил медиҳад. сокинони Исфараи бостонӣ аз давраҳои хеле қадим бо боғдорӣ, парвариши меваҳои шаҳдбор шӯҳрати бемисл доштанд. имрӯз низ деҳқонону боғдорони тоҷик анъанаҳои ниёгони худро дар ин самт ривоҷ дода, навъҳои мухталифи мевагиҳо ва полизиҳо аз ҷумла зардолуро парвариш ва ба бозорҳои кишварҳои мухталиф содирот менамоянд. воқеан зардолу меваи писандидатарини мардуми тоҷик аст. ба қавле меваи миллист ва дар рӯзгори мардум нақши муҳим дорад. қосимҷон Рустамов худ омӯзгор аст, вале рӯзгори худро бе парваришу ғонучини меваи зардолу тасаввур карда наметавонад ва сарвату неъмати хонаводагиаш маҳз меваи зардолуст. худ ки омӯзгор ҳастам, бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ба боғпарварӣ машғул ҳастам ва ҳам боғпарварӣ ва ҳам обчакорӣ ки барои зиндагии мо ҳар сола ҳамин мерасад. барои мардуми Исфара ки боғпарварӣ шуғли қадима мебошад, ба боду ҳавои Исфара худи боғпарварӣ туғри мегирад. барои ҳамин заминҳои бисёртари мо асосан боғ мебошад. боғи асосан зардолу ҳаминро мо ҳар сол парвариш карда ҳисоби ҳарсола зиндагии худро аз ҳамин мебарорем. ва ҳам қитъаи замини назди ҳавлигие ки дорем, онро низ самаранок истифода бурда обчикорӣ намуда барои зимистон захира мекунем. қосимҷон дар фурсатҳои фориғ аз вақти корӣ дар замини назди ҳавлигӣ меҳнат намуда, ба ин восита ҳам истироҳат мекунад ва ҳам барои фаровонии хуни рӯзгораш ризқу рӯзӣ дар меёбад. ӯ мегӯяд ки ҳамасола бо риояи талаботи сифати омодасозӣ аз ҳосили меваю сабзавоти парваришнамудааш дар зарфҳои шишагӣ консерваҳои меваю сабзавот, мураббо ва хӯришҳо тайёр менамояд, ки он дар фасли зимистон
дар рӯзгораш васеъ истифода мешаванд. бо ин амали худ ӯ на танҳо дар пешбурди сатҳи рӯзгор ва ғанӣ гардонидани дастурхони хонавода саҳм мегузорад, балки то андозае бо таъмин гардидани бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ва пастшавии нархи он дар бозорҳо ҳисса мегузорад. дар давоми 6 моҳи соли равон аз вилояти суғд наздик ба 728 миллион доллари амрикоӣ молу маҳсулоти саноативу кишоварзӣ ба хориҷи мамлакат содирот гардидааст. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар нимсолаи аввали соли равон аз вилояти суғд ба хориҷи мамлакат 81237 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла 48299 тонна меваи хушк содирот гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8766 тонна зиёд мебошад. маҷмуан содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар муқоиса ба 6 моҳи аввали соли 2024 қариб 21 000 тонна зиёд шудааст. имсол боғдорону соҳибкорони вилоят имкон пайдо карданд, ки бештар аз 8000 тонна меваи тару тоза ба хориҷи мамлакат содирот намоянд ва ҳаҷми зиёди онро зардолу ташкил медиҳад. содироти консерва бошад ба 1069 тонна баробар гардида, дар қиёс ба 6 моҳи соли 2024 80 тонна зиёд мебошад. давоми 6 моҳи соли 2025 аз вилоят ба маблағи 727,2 миллион доллар молу маҳсулот содирот гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 37,1 миллион доллар зиёд аст. ба ҳолати 1 июли соли 2025 аз вилоят аллакай ба 36 давлати дунё молу маҳсулот содирот гардиданд. давоми 6 моҳи соли 2025 содироти пиёз низ зиёд шудааст. чӣ тавре ки маълум аст, дар ноҳияи Ҷабор Расулов зиёда аз 9 нуқтаҳои логистикии бандубаст ва коркарди пиёз машғул буда, онҳо иқтидор доранд дар як вақт то 10,000 тонна маҳсулотро нигаҳдорӣ, бандубаст ва содирот намоянд. давоми 6 моҳи соли 2025 аз вилоят аллакай наздики 22,000 тонна пиёз содирот гардид ва ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздик 6000 тонна зиёд мебошад. бо назардошти имконияти бузурги истеҳсолию содиротии вилоят давоми солҳои охир шумораи коргоҳу корхонаҳои коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзӣ ҳам зиёд гардид. чунин корхонаҳо асосан дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Истарафшан, Қонибодом, Панҷакин, Ашт ва Бобоҷон Ғафуров ба кор дароварда шуданд, ки дар онҳо аслан коркард ва банду басти меваи хушк, сабзавот, истеҳсоли нушоба, афшураю мураббо ва дигар намуди консерваҳо мутобиқ ба талаботу стандартҳои ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардидааст. давоми 6 моҳи соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд 84 корхона коргоҳи нави саноатӣ аз ҷумла 17 корхонаи коркарди маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мавриди истифода қарор гирифтанд, ки барои истеҳсоли маҳсулоти воридот ивазкунанда ва ба содирот нигаронда шуда саҳми назаррас мегузоранд. инчунин дар доираи сафари коришон 13 июли соли ҷорӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла Сирдарё ва Доро Артфудро мавриди истифода қарор доданд. طبق ارزیابی کارشناسان مسائل اقتصادی در ولایت سوغد جهت تقویت اقتدار صادراتی امکانیت بیشتر بوده دوام سالهای آخر با تشکیل اینفراساختور ضروری مرکزهای خدمترسانی لوجستیکی و پیشنهاد امتیاز و سبوکی‌ها رشد سودای خارجی تامین گردید و امروزها صادرات محصولات صنعتی و کشاورزی از ولایت به خارج مملکت افزایش می‌یابد. امروزها از ولایت سوغد در مجموع 100 نمودی مال و محصولات به خارج مملکت صادرات کرده می‌شود. تحکیم رابطه‌های تجارتی و اقتصادی با دیگر کشورها با افزایش حجم فروش و خرید مال و محصولات، وارد سرمایه و تکنولوژی، تأسیس کارخانه‌های مشترک، زیاد شدن نامگو و حجم مال و محصولات، برآمدن به بازار جهانی و رشد اقتصادی ملی مساعدت می‌نماید. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوغد، اخبار. дар ноҳияи рашт сохтмони канали Ярхич қариб 1 сол боз идома дорад. бо анҷоми корҳои сохтмонии он дар ин минтақаи кӯҳистон боз 100 гектар замини бекорхобида обёрӣ карда мешавад. гузориши Эдигули Маҳмуд.
дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид шудааст ки бо назардошти афзоиши аҳолии мамлакат барномаи азхудкунии заминҳои нави кишоварзӣ татбиқ карда шавад. бо мақсади амалӣ шудани нишондодҳои паём аз ҳисоби маблағҳои агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соли гузашта дар деҳаи ярхичи ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт сохтмони канал дар масофаи қариб 7 километр барои обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида оғоз гардида буд. сарбанди канал аз сатҳи бар дар баландии қариб 2000 метр ҷойгир буда манбаи оби руди кӯҳӣ аз рӯи ҳисоботи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ метавонад дар мавсими обёрии зироатҳо беш аз 200 гектар заминҳои ташналабро бо оби полезӣ пурра таъмин кунанд. корҳои сохтмониро муассисаи давлатӣ назорати ҳолати мелиоративии заминҳо ва истифодаи об аз рӯи лоиҳа амалӣ намуда истодааст то иншоати ҳаётан муҳими кишоварзӣ бо сифати баланд ва дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода шавад. дар масири сохтмони канал 1 километри он бо қубурҳои ҳаҷмашон 286 ва 5 километру 830 метри боқимонда тариқи кушода бунёд карда мешаванд. барномаи азхудкунӣ ва обёрии заминҳои ҳудуди деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт асосан барои рушди соҳаи кишоварзӣ пешбинӣ шуда раванди корҳои ободонӣ марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. аз ҷумла давоми 3 соли охир дар мавзеи дашти беоби деҳоти ҳоит аз ҳисоби азхудкунии заминҳои бекорхобида 120 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ фаро гирифта шудааст ки бадин васила истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бахусус картошка афзуда ҳамзамон садҳо ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардид. мақсади асосии азхудкунии заминҳои бекорхобида дар минтақаҳои кӯҳистонии Рашт афзоиши майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ба шумор рафта бадин васила пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ноҳияҳо таъмин карда мешаванд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.